ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз 24 январи соли 2022 1000 рубл 143 сомонӣ бу 60 дирам, рубл неки гарени поён фуромад ва $100 1130 сомонӣ. дар имрӯзанавор мон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 50 000 сомонӣ сар мешаванд. хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 140 000 сомонӣ ҳастак. ва дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ тамоми ремонтош хатӣ ки ҳамчун кредитам фурӯхта мешавад ҳастак. дӯстони азиз, хонаи рақами 9 мебошад ва боз хонае ҳастак ки баробари харидани хона шумо соҳиби мошин мешаванд, яъне ки мошин туҳфа карда мешавад ҳастак. ҳамун хонаи рақами 9 мебошад ва аз дигар шаҳру ноҳияҳо хонаҳои фурӯшӣ бо нархи дастрас ҳаст. барои ҳамин як пиёла чоя гирифта ягон ҷои нағз дашишта навори мора то охира тамошо кунед, лекин пешакӣ як лайка фаромӯш накунед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеста бошед дар комментария нависен чӣ хеле хона шуморо дар курай. бисёри бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як эълони муҳими кӯтоҳ. додараке шумо дар навор дидесен аз бемории лейкоз, яъне аз бемории хун ранҷ мекашад ки аз рӯзи ин додарак ба ин беморӣ гирифтор шуда падараш модарашро таллоқ додагӣ, модараш танҳо мондагӣ. аз мо хоҳиш кард ки дар навора ҷо кун то ки бардорое ки ба хотири Аллоҳ кӯмак мерасонанд каме ҳам бошад барои мо ёрдам мешавад. шахсоне ки метавонанд ёрдам карда марҳамат картаи бонки Душанбе Ситиш номерои телефонаш дар рӯи экран навистагиай, номери имош ҳам дар рӯи экран навистагиай. марҳамат ба хотири Аллоҳ, ба хотири ин додарак кадоме чанд қадар зурш мераса ҳамон қадар ёрдам кунанд. шахсоне ки зуршон намераса фақат дар ҳамин навор лайк мона то ки ба дигарон ҳам ин видео рафта расад. мақсад дар видео дар YouTube паҳн шавад. раҳмат калом бардорои азиз, барои диққататон якҷаҳон ташаккур. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. времянка 8 сотиқ замин, 2 хона, кухни, баня дар даруншай, обсвет дар наздикишай. срочно фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 50 000 сомонӣ. боз савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, рақамҳои Россия, WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар якум шонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар пушти Обтовӣ, пеши масҷиди ҳоҷиён, Гулпарварон меган. дар 2 хонага дар якум шона як зал спални дорад. ягон 3 хонага боша алишам мешавад, бо муомилаам мекунем, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 200 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. доллар ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳибашам дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Каҳлон, 6 сотиқ замин, 2 дархона, 1 кухни, 1 баня, ошхона, ҳезумхона, обсвет ҳаст. вариантша мебинем ба 3 хонага ё 4 хонага дар шаҳри Ваҳдат иваз мешавад. боз 3 хонаи дигар ҳаст, деворуш бардоштагӣ барои дуюм этаж. замин дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Каҳлон ҷойгир аст. нархаш 330 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар 7 километр кӯчаи Айнӣ, доми 122, сеюм падест. 2 хонага мебошад бо масоҳати 39.5 метри квадратӣ, қариб ки бигем 40 метри квадратӣ дар сеюм шонаи бинои советӣ. худи дом 4 этажа мебошад. ремонт замонавӣ бо ҳамаи чизу чорааш. нархаш $33 000, боз арзон ҳам мешавад. дом панелнияй. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран,
рақамҳои Россия WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, ҷамоати Тугарак. 7 сотиқ замин, 4 дар хона. Нархаш дӯстони азиз 170 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp доранд. пушти Шанбебозор дар ҷойгир аст. баня дарунушда як оғил дорад. кладовкаош ҳамаш битонош ҳастай. раҳаш отдельна ҳаст. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи 402. 8 сотиқ замин, 3 дар хона бо ремонти замонавӣ, баня дар дарунаш бо подвалаш. боз дар берунам баня, кухни, ошхона, 2 меҳмонхонаи дигарам бо ремонтош ҳаст. як магазини 10x6 дорад, бе ремонт, гирдаш маҳкам, дарвозаи замонавӣ дорад, об свет 24 соат, об дар ҳавлӣ. нархаш 285 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 104 микрорайон. се хонага мебошад бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои советӣ. худи дом аз 5 ошёна иборат аст ва нархаш бошад 500 000 сомонӣ ё ин ки $46 000 рубл дар рӯи экран. хона алишам мешавад бо духонага, болоӣ пул дода шавад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран занг занед, маслиҳат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар назди мактаби 41, маҳаллаи Нуробод. документош 100%, 3 дар хона, свет, об ҳаст, ванна дар хона, туалеташ дар берун. 8 сотиқ замин аст. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар чойхона, ноҳияи Рудакӣ. дӯстони гиромӣ, хонаи тайёре ки тариқи кредит фурӯхта мешавад, ҳамияй марҳамат бо диққат гӯш кунед. 6 сотиқ замин, 2 дар хона, ҷойгир аст дар чойхона, ноҳияи Рудакӣ. чӣ хеле ки мебинед, ремонташ ремонти нағз мебошад, медроеву зиндагӣ мекунӣ. нархаш 310 000 сомонӣ, $27 400 яъне $27 400 ё ин ки $2 35 000 рубл. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран ва дӯстони азиз, кредитам дода мешавад. 70% хонара пеш пардохт мекунед, 30% дигаша дар муддати 4 моҳ меспоред, яъне ки 70%ш 217 000 сомонӣ мешавад, 30%ш 93 000 сомонӣ дар муддати 4 моҳ меспоред. ҳар моҳа пардохташ 23 250 сомонӣ мешавад. ва дӯстони азиз, ин хонаро мо махсус сёмка кардагием. дар каналмон видеош ҳастак, ба ҳазур метонед дароен тамошо кунед. бо ҳамроҳии ҳамин хона мошинам тӯҳфа карда мешавад, яъне ки ин хона мехаред, мошини Audi A4 падарка мешавад. марҳамат дӯстони азиз, кадомеда маълумоти зиёдтар дар кор бошад, дар комментарии ҳамин видео ман ссилкаи видеоро закрепид мекунам. дароен видеообзори ҳамин хонаро тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар поёни Саховат, автоцентрда. як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои новостройка. худи дом аз 5 ошёна иборат аст. туалет, ванна ҷудо, соҳибаш мегӯяд ки шароити хуб, шкатур, монтаж кардагӣ, об, свет, канализатсияи шаҳрӣ. ҳуҷҷатош 100%, нархаш 140 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp дорад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, ҷамоати заргар, деҳаи зафар, 10 сотиқ замин, 3 дар хона, кухнӣ, баня, коридор, ҳамаш дар дарунай, дару трезаи замонавӣ задагиай, шкатури дарунӣ кадагиай, монтаж, свет дора, хона монолитай, торуш ай болои монолит кришаяй. нархи хона 230 000 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, заминшам беҳад калонай, фикр мекунам барои ин қадар замини калон ва ин хали сохтмон нархаш хуб мебошад. варианти алишам мешавад ба квартира дар шаҳри Душанбе бошад ё ин ки дар шаҳри Бохтар беремонт ҳам бошад, ҳатто мешавад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран WhatsApp ҳаст, занг занен, маълумоти пуррая бо айхидшон гирен. нархи хона боз арзон ҳам мешавад ва пеши хонада ариқи овай. марҳамат дӯстони азиз, фикр мекунам варианти бениҳоят хубай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, духонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои Новостройка. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар Шабчароғ, шаҳри Бохтар. дар наздаш мактаб, садик, махӯза ҳамаш ҳаст. хона таъмири аврупоӣ медрӯи зиндагӣ мекунӣ, мегӯяд соҳибаш. хона дар 5 этаж ҷойгир аст. бародаро, харидори аниқ занг зан, биё бин, бо муомила дора, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 260 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои Советӣ. хона ремонт дорад. худи дом аз 5 ошона иборат аст, панелӣ мебошад. дом харошӣ, мегӯяд соҳибаш, ва частична сабстановка, яъне ки қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархи хона 273 000 сомонӣ дар 102 микрорайон ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 3 хонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои Советӣ. хона ремонт дорад, ҳама трезаҳош пластиковӣ мебошанд, агародам дорад. хона ҷойгир аст дар кӯчаи Сирдаринский, назди меҳмонхонаи Парламент. нархаш 240 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. то боздид, барори кору шумода. худо нигаҳботон боша.